интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз соати 6 субҳ дар саросари мамлакат бо садо додани суруди миллӣ шурӯъ шуд. шурӯъ аз субҳи барвақт пиру ҷавони ноҳияи Файзобод бо таби болида ва шукргузорӣ аз ватани орому осоишта ба участкаҳои интихоботӣ омада ба номзади арзандаи худ овоз доданд. бо ҳайати гурӯҳи эҷодӣ низ дар баробари таҳиягузориш аз ҳавзаи интихоботии Файзобод рақами 14 дар участкаи интихоботии рақами 21 оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори сокинони болидарӯҳи ноҳия ба шахси арзандаи худ аз ҷумла барои ояндаи дурахшони ватани азизамон овоз додем. дар ҳавзаи интихоботии Файзобод рақами 14 то соати 9 аллакай 19960 нафар ки зиёда аз 34% интихобкунандагонро дар бар мегирад ба номзадҳои арзандаи худ овоз доданд. бино ба гуфтаи муовини раиси комиссияи интихоботии ҳавзаи интихоботии Файзобод рақами 14 дар назди ҳавза 35 участкаи интихоботӣ бо тамоми шароит дари худро аз субҳи барвақт барои интихобкунандагон боз намуд. тибқи рӯи хатҳои пешниҳодшуда аз участкҳои интихоботӣ бори аввал овозмедиҳандагон 750 нафарро ташкил медиҳад. шахсоне ки имконатшон маҳдуда яъне беморо ҳастанд 1002 нафарро ташкил медиҳад ва шахсони овоздиҳандаҳое ки дар муҳоҷирати меҳнатианд 4856 нафарро ташкил медиҳад. интихобот маъракаи муҳими сиёсӣ буда барои рушди ҷомеаи демократӣ ва пешрафти босуботи тамоми соҳаҳо раванди муҳим дониста мешавад. хушбахтона имрӯз аз ширкати зиёди сокинон маълум мегардад ки шаҳрвандони ноҳияи Файзобод барои интихоби номзади худ дар ин чорабинии сиёсӣ фаъолона ширкат варзида дар рушду номӯи ватани азизамон саҳм мегузоранд. ман наимзода Наргиз бори аввал аст ки дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок мекунам ва ба участкаи интихоботии маҳалли зисти худ яъне участкаи 18 омадам то ин ки овози худро ба номзади арзанда диҳам. Tojikiston jannatero zamin boshad maro chashm man sere nadarad az tamoshoye. дар ин лаҳзаҳо мардуми шарифи Тоҷикистон дар фазои озоду шаффофи интихоботӣ бо эътимод ба имрӯзу фардои дурахшони ватани маҳбуб дар маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштироки фаъол намуданд.